ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Домти J. Айни замон дар шаҳри Исор қарор дорем, назди бозори нав. Дар ин тараф вокзал, маркази шаҳри Исор, инҷо бошад худи бозори нав. Дар ин тараф тахта бозор, дар инҷо чойхонаи Дидор. Хонаи имрӯзамон дар доми Дидор ҷойгир аст. Бино аз 6 ошона иборат аст. Хонаи имрӯзамон дар 4 ошонааш ҷойгир мебошад. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ 46 метри квадрати мебошад. ду хонага кардагиян дар 4 ошонаи бинои навастройка. худи бино аз 6 ошона иборат аст. техпаспорт дорад. рӯ ба рӯи бозори навда ҷойгир аст дӯстони азиз. наздики вокзали шаҳри Исор, яъне маркази шаҳри Исор, доми Дидор. минтақаи бениҳоят хуб мебошад. ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактаб, садик ва дигар чизҳо ҳамашон дар наздикии хона ҳастанд. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. хона срочно фурӯхта мешавад. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар инҷо дӯстони азиз, чӣ қадер ки мебинед, дар коридор ошхона кардагиян. дар инҷо ҳоҷатхона ва ҳаммом. дар инҷо бошад як ҳуҷраи иловагӣ, ҳуҷраи ёрирасон, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра. ҳоҷатхона ва ҳаммом. хона бо барқ ва об таъмин мебошад. инҷо як ҳуҷраи ёрирасон ва ин бошад якум ҳуҷраи истихоматӣ. тирезаҳои хона дӯстони азиз раҳи калона нигоҳ мекунанд. ва тамошобинони гиромӣ, хона бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. чизеро ки дар навор мебинед ҳамаш меистад. қолино, пардаҳо, телевизорҳо, яхдон, мошинаи ҷумашӯӣ, кондитсионер, ҳамаш меистад дӯстони азиз. хона чӣ хеле ки мебинед дар рӯ ба рӯи бозори нав ҷойгир аст. минтақаи хуб мебошад дӯстони азиз. ва дар он тараф аллакай вокзал. дар инҷо ошхона, кухни гарнитур, яхдон, плита, витишка, микроволновка ҳамаш меистад. ва ин бошад дуюм ҳуҷраи истихоматӣ. боз як телевизори дигар, спални гарнитур. боз такрор мекунем, бо ҳамаи чизу чӯраш мехарен, медурёну зиндагӣ мекунем дӯстони азиз. ва хона фурӯхта мешавад бо нархи 350 000 сомонӣ. боз арзон мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Домти J барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед дӯстони азиз. фурсати хуб аст. бо ҳамаи чизу чӯраш фурӯхта мешавад дар минтақаи хуб, доми навастройка. бино сари раҳ мебошад, назди маркази шаҳри Исор, минтақаи беҳтарин. марҳамат дӯстони азиз, 350 000 сомонӣ боз арзон мешавад. ва ба ҳамин навор монба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.